мехоҳӣ туро то 150 000 нафар бинанд ё ин ки мехоҳӣ ки машҳур шавӣ ва дар кӯчаҳо чеҳраи туро шиносанд, пас ба ширкати Today муроҷиат бикун ва клипи беҳтарини худро аз 200 то 700 сомонӣ фармоиш намо. Телефон барои тамос 501 31 64 71. салом алейкум бародар. Ники шумо? Саперники имрӯзатон кия? Педром. Дар бораи саперник чӣ гуфтанӣ? Дар бораи саперник чӣ гуфтанист? Мақсад аиҷа омадан амирӯз чия? Моҳриба маҳората нишон додам. Моҳриба маҳората нишон додем бародар. Мо тамошод мекунем. Саломат бошӣ барори бата. Салом алейкум бародар. Ники шумо? Педром. Саперники имрӯзатон кия? Мақсад аиҷа омадан? Хай, ишнаем ён касаб хай. Маладес, одамхӯр гап нест. Морам хурсандем. Барори бата. Салом алейкум бародаро. Батл омадем. Кира мухлисӣ омадем бародар. Ай бародартон айледром инро чӣ интизорем? Амирӯз медонем ки я батли дигар ҳам аст. Мехоҳем ки ҳамин батло ба маза бигзаранд. Акай бахтирам амира мехост барори батл. Тамошои барҳавон иштия гардад. Салом алейкум бародар. Ва алейкум. Батл омадем. Кира мухлисӣ омадем? Боха 97. Ай боха 97 инрӯз чӣ интизорӣ? Нам ке шикаста мерава. Бовар кун. Ай медонӣ ки амирӯз я батли дигар ҳам аст. Ани дастгирӣ омадам, ӯ ани брат май. Агар ҳамҷая Ани шикаста мерава. я 3-4 батли дига мебудам одам мухлисӣ меомадӣ? Не э. Тамошои барҳаво. Рамач модам. Эмигрант раунд. Инак бародаро батли навбатия имрӯза. Салом алейкум ҳамада. Мухлисои видео батл, мухлисои рептиҷӣ. Имрӯз батли навбатӣ лига батли РФ батли якум байни Dead Room ва Боха 97 номи тема Тесфро. Бародароро ба саҳна даъват мекунем. Марҳамат. Мегзарем ба қисми якум раунд. Dead Room якум раунд часавар мекунам. Салом алейкум. Микрофон жуз. Салом алейк ба ҳама. Салом ба доварон, дӯстон, хеши ҳамсоя. Салом ба ҳурмати бепоён ғарибода. Салом ба касе ӯзи мефрӯя. Ма ба қагӣ намекунам тарафи ту ки ту тар кунӣ. Ман маҳорат нишон медиҳам ки қадамзанира тарафи поён бародарҷон худат сар кунӣ. Мара ҷурон мегам табиазанӣ дар батл биридан. Ма гуфтам ягон фоида намебинам дар тори гӯҳ ридан. Бо мегам қатӣ шӯхӣ нака гапош вазбинай. Ма гуфтам кира ҳамин арӯси мистер бина. Ту кӯдак нестӣ ки ёдотам қадамзанира. Чо мекунӣ дафку тесфуру бас кун манманира. Стилмон нотакрор стилм ранги афти кобрай. Чо мекунӣ шармандагира бизабара хувуш ховрав. Бисёри баъд дар ҳаёт биромадем фуромадем дидем пастиву баландира. Шукрона Аллоҳ мо созем неки ҳамаш монда хотира. Ба фикрам ай гапои зиндагии ман ҳама чидак монда. диҷей мон минуса ба сайби минус хондан. Dead Room. Зиди мадар курнес гап задан хубиши хубу жайқа шармандагира равака хиттакиш ки метона фловардай ҷаде дрома фроакат ба хуби пака сабо романсоз буҷода студия мехонди дар бора ишқ повар зиқ наша тайёрай накаш бародар ташвиш сиқ кабоби ба маза тайёр менамай ту мабраза ё мехирамат ё фаро баробар шузан қарсак мекунам чизе ки гӯш карда ту кайф мекунӣ бро техника за шитай мадан
намемона кима фаром безона шихли хд да янга гуфта гапой бреда ёди гапоён фарорум вақте да подвали репай зорав ноладил сух дида чашмои тараҳи шоршаҳе пешмонаканини қади хонанара якм раунд бародаро мавзумон расид ба охир дуюм раунд шашлик тайёрай медрояд адруни сир раунд дедром якум раундаш тамом мешава канша бизана гап нест ҳамун сензурарам кам мекадӣ хай ята буд ҳамун ятам барои ту зарара мегзарем ба қисми раунди боқа 97 сар мекунам бародаро як қарсак шава гӯш мекунем оценивед мекунем салом алейкум муҳтарам доварон коргардон мухлисон бародарам дедром салом ғарибон аллоҳ нигаҳбон қишлоқ подавон то патсаной дедом камтарак ҳаракат аллоҳ баракат пиркам варақа баскин фалака ака як мисра як нафас ними ҳаёт да қафас и ҳаёт ними шафай бекори адоки фарз қарзи дунё хизмати падару модар 5 вақт сажда ҳурмати бародар тезфро бирем батл кунем қатл касе зида ин амирӯза интизор будам имрӯз мада идай мавзӯъ тезфро интихоби вмо аз сабоби қарор акай диҷе минусамон сар мекунем народ як ҳамон братан камдар баланс матада ҳариф ай дестро тизур некани дестро несхо ки бикуни ҳаракат нак бахилӣ намебини баракат матада ҳариф ай дестро тизур некани дестро несхо ки бикуни ҳаракат нак бахилӣ намебини баракат тестро ба немебори кит акби ман тара чихе мекунам кик мекунам фикр то чанде мераса зурум мекунам зикр насиб то лави гурум тезфро фикрота усумо мекана дустимо да танакаш пустимо тезфро бикунем шомо дикаса ки доваро ба я мақсад ки киразад друни зал ҷои маш таи падвали хенак ма рӯз ба рӯз чизи навта чид мекунам шавазур ба азоб калон шидем надидем суну санга ҳар як мисраи ма мехапаранги бангай бола шава бади батл зидим дискини да ҳаётат рискини охир да ба рискини аҳамият бетету одамои пеши паста ки пастиву баландида бигиран даста ав матада ҳариф ай десро тизур некани тесфро несхо ки бикуни ҳаракат нак бахилӣ намебини баракат матада ҳариф ай десро тизур некани тесфро несхо ки бикуни ҳаракат нак бахилӣ намебини баракат минуса бикиш ака раундо дари акаш шавқи рақсҳои амрикоӣ дорӣ мехоҳӣ тавассути брейкданс байниёма шӯҳрат ёбӣ пас ба студияи рақсии рефреш биёву брейкдансро аз устодони барҷастаи брейкданси тоҷик биомӯз суроғаи мо маҳаллаи 82 бинои гулдаста 2 ошона телефонҳо барои тамос 915 98 45 45 931 74 87 74 мегзарем ба қисми раунди дуюм дедрум сар мекуна марҳамат як қарсак шава минусамон ака зудёя талхакаф шава
бара мегзари дару бару гапу чапонт фронт ҳама гапотон дурух броманан дар эпитоҷи гакаҷоносом нест хубжрата алишкам кетера наканам нест бам гапу чап каданат вичап нест кадамат майничана зуритона павличат зуритона павличат зуритона павличат репер мебинам майрак рагезаратон сиса қошегезар бародар без базарам неки коре мекунам ки набинема даласарам батаре намезанам завадин менам масараам натарсон марафасонак бисёри баҷим медестад тағашаба хезонак бараба хондар бораи руси арзонак ки ягон кас набара намона ураракма метом любойхи канам трапревисио ҳастайда хунам айн номардову бала болози дурум прайд кайф кани омадагиим базурам бикшнин сака репасар кадагим да треку мезадам хардкор мекадам аз таҳти дили стили мабад нотакрор шарманда кадем нерепада дига миллат пазор я шармандаи дигаш мега маим соҳиби 5000 гаштиша бигӣ бикам бара шаҳриша шғолифшидан одам бисёрай бикиту андеша хиёлат ситораи баъде танолат кадом репакит ҳалола ҷавоб тебала булак иҷа бисёрай одаме ки орзу дора шава соҳиби 5та неки даи 5та претендент 128тай ҳамаш доранд орзуи ғолиб ята неки ман нест мекунам ята ба ята рам мегзарем ба қисми дуюм раунди боха 97 кӯя мухлисора удивид ки баробари ма хушковоз такати ма группа круга кадем смер дестро про қадам ба пеш надорем хеш накадем фит ремон хадаш шидан хит бит болай бит исем фасай омадам ма мешава бамаза нигери пусиё баката ҳиссиё беақленим зёр андари бакиём баката ҳиссиё беақленим зёр нахонда тапса гушкита патсан нигеда дасай нагира лавзад андара ғамзад дасталарубраза I am boss, engayat, бали мавтазал фарқият, покайният, бачай хубым, нагорни як золотоя кругом, чиба дуругом, таланти качок, мозги ба қувват тарай барда чода. Ина омам бардорум шота, барам гушота қаҳрамон. Тира мегирам, мепардом мусу мегирам медаво. Йо. Сам лака кам тарах хебиш. баробари бет басима нафасима намоён мекуна ҳастима ҳастима дастима мераса ҳама вақт касе ғалтида пастида вазият реп дар ният бефиреб хайрият ҳама вақт плагият имрӯза реперо типа реперор меҳнати бебарор бизавара конку ғарибо ҳама вақт боша саломат бандаи бамаму саброш меша қомат и асар сесоруи бидай и асар мекафона сари ама кита рептада мефура репомо мемона истили қадима мешкана мани манагапои мара гушку реба фаромушку баъди батл дода ҷо базабара душку баробари баромад бародари баробар бегедега биги пар ядин биса бешаха наки гап бигихаб мтаҳам репақа бетаға мешаҳал беталан наёзал касе тема ка мо ора заде парид фукуш касе намедона мора ирада бара бугуш накити ноз намеша соз мемони ғоз мемонум боз даҳани воз надори козер идим раундай битатус гозер битатус гозер раунд дӯстони гиромӣ барои аз ҳама хабарҳои репи тоҷик бохабар будан ба паблик чати реп dj дар вайбер обуна шавед. барои обуна шудан ба портали rep dj дар омада дилхоҳ трекро интихоб кунед ва дар болои плеер ба баннери rep dj в паблик чате зер кунед ё дар вайбер паблики моро бо калимаи реп портал ҷустуҷӯ намоед. паблик чати rep dj ҳамаи хабарҳои репи тоҷикро якумин шуда дастрас намоед.
хотиррасон мекунем ки судя имрӯза акай ҷавлон андеграунд про маҳрамад акай ҷавлон ба саҳна доварӣ ки салом алейкум ҳама каса хуш омадем. Нашуд якум раунд раскритияи тема мерава. Иҷа ибрачка раскритияш более-менее буд. Ман ягон гапи лишни нашинидам. Лична фикри май ай тарафи ты хай буд иҷа чанд цензуро мо худмон шахсан маслиҳат кардагем хатира ибтиҷӣ ҳамин цензурара бояд штраф кунем. Короче чихеле ки даво батле гузашта Scarface Black Leon будан 3 гирифтан ардаш зашуд ҳами дис на оппонента раскрития кати вот дис кадан амира мо штраф кадем хай ки 3 бад нео то хеле бад накадио ис дама раскрития жамемонум на худ дамемонум 5 хой на хой розӣ шудам дар кора. Мегзарем ба қисми дем раунд братишка чиста стили современный озира замон касе молодежь качат мекуна мошин клубода качат кади тонисти направленият ҳастай но хай ёштар ёли ҷавони ҳаракат кун додар бо зуртар мешава ҳаракат кун мо ҳар як рифмота точ в точ заданги ку чотка мешава 100% худда иҷада ма ака падборка минусода 10 додани будам но ҳами камтара камбудияй 9 но 10 метем братишка барое ки ёши ба фикрам ки устодам надори худат ҳаракат кардеси 10 тоза барои худат и тараф братишка там қад бастат зеби саҳнаи дори ман намегум ки наметони дори ҳаракат кун мешава дальнейшидан но будан яда моментое ки натонистем ура када братишка хеле бо видео да моира мекунем нишон метиему худда ма 7 метием чиста ненияи май бачо бу дальше хай барона гӯш мекунем раҳмати калом. дуюм судяи мо бобои барон айхези авлод гап нест сухан навбатира қати микрофон акай барон дамете марамур салому алейкум бачако ҳамасо созиака муҳаммад ништага хуш омаден хуб кеномем ҳар кас бародарои хуча дастгирӣ накунава ҳар кас якҷояшен ира дастгирӣ кунен якҷояшен бо ира дастгирӣ кунен бисёр хуб мешава рости гап салому алейкум хуби додарҷон салому алейкум чизе мағзи гап буд акай ҷавлон гуфташ ман онҷа гуфта истабдам вақте мо гӯш мекунам мумкин ман ягона судяем ки местам қати акай ҷавлон обсуждатш мекунам ки о неҷар нехел кард худат нормални хонди вақте дуромадӣ нисбати батлое ки ман пештара судид мекардам ман ёд асостар дуромадӣ ман гуфтам ки албатто зиҳна метавонам пештаро мекунам мезанишки не ки иҷа ман тарафдори яқи ман ҳама вақт мегум ӯ одамое ки меҷакан дарса ора мият натем и тараф якум раунд давгем раскрития чуқир накардем просто баъди калимотон айҷа фуро поён раскрития набуд бароям ка ида 8 метем бародар худда 5 барое ки ҳақорат нака ман 30 сол ҳақорат кардам дар миреб ягон фоида надора нака ҳақорат. дуюм раунд минуса монди кӯшиш ка минус ту метонӣ ами ба минус овозта ҷурка меганам ӯ физо ҷурка ништияк мешава шарт нест минус спокойная ту додзада бухони ранги лилвест ништияк ай леки ӯ чотки мекуна бароям ка дуюм раунда и минус да хуштуд омад гарчанде ки хича гум кард ӯжаму як куплети аввалаш бас буд ида 10 метем туда не бародар саломат бошӣ дармон боха 97 ята сензура ҳамуқа короче ҳамуқа бал ози аввал дедрума мегем короче минус 1 ята минус 1 2та минус 1 3та минус 1 4та минус 1 5та 26 тари 5 21 бал дед рум як харсак
боха 97 я сензура доштай 37 бидай шидай 36 боха 97 бири раҳмати калон клуби прайда ки моро ҳамиҷада раҳ метан мо ҳамиҷа батломона мегзаронем раҳмати калон акай муҳаммада раҳмати калон сензуршикда эҳсончик додари профессорем лил профессорем гап нест имрӯза батл ба охир мерасонем я сухани бародаро даметем хеле сухана ба боха 97 метем бародаро я оценивают киненко ҳами чанқа меҳнат кард я қарсак раҳмат калон амакаса кароли дедрон кароли десро блекпен братан монда ғарибияй респект фидо смок ҳамада респект хушомаде братан амакаса раҳмат калон сухан навбатира ба дедрон бародар зик наша я паражени хати эминем ҳам зик набуд ҳам ҳами хеле мегаю хаиҷ гап не сухана дату метем гапза хай ҳазор раҳмат хай бо батлои дигар бо тайёрӣ мебинем ту давуда чӣ бохаҷон тамошобинони гиромӣ аз шумо хоҳиш менамоем ки дар канали репортал дар ютуб обуна шавед барои обуна шудан дар панели ҷустуҷӯ калимаи репортал ҷустуҷӯ намоед ва ба канали мо обуна шавед боз дар сомонаи рептиҷе дар қисми болоии сомона баннери репортал в ютуб ё дар дилхоҳ трек дар қисми поёни сомона репортал в ютуб зер кунед ҳамаи батлҳо ва видеоҳои мо аввалин шуда дар ютуб пайдо мешаванд ва баъд аз он дар портали рептиҷе канали репортал дар ютуб ҳаракати мо интихоби шумо